Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллутиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунен, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео мехостум нарх навои билета шумо да барасонум. Бисёри шаҳрҳоро намегем, бигем ки Екатеринбург, Питер, Самара ёки Узбекистон, мақсад барои видео дароз нашидан намегем. Шумо метавонед ки номерҳоро ҳамиҷада мемонум барои билет гирифтан. Ай ки ҷой ба ки ҷой боша метавонед телефон кунед ёки дар WhatsApp нависем, пурсем, бигем нарх навора ва ба дили пур харидорӣ кунед. Мақсад фарқ надорад ай Россия ба Тоҷикистон ёки ай Тоҷикистон ба Россия метавонед ки бигирен. Вақти регистратсияам паспорта нишон метиҳан, мегузаран, мераванд иншаллоҳ. Хоб нархҳоро мегум. Чӣ гуфтанем ки нафарҳое ки дар канали мо обуна шидагӣ нестанд, агар обуна шаве барои пешравии канали мо беҳад дастгирӣ хуб мешавад. Ва саволам дошта боше метавонед ки бинависен дар комментарияи видео. Хоб, моҳи март Москва душанбе ай 9000 рубл то 10000 рубл. Душанбе Москва моҳи март ай 22500 рубл то 26000 рубл. Москва душанбе моҳи апрел ай 9000 рубл то 11000 рубл. Душанбе Москва ай 22500 то 23500 рубл. Хоб, чӣ хеле ки мебинен моҳи апрелам душанбе айна то 11000 рубл бигем. Вале ҳар сола мақсад аҳамият метем. Видеои пешам мақсад наздики ида бинен. Вақти 2-3 рӯз ба ида мемуна билет 20-25 рубл ҳолатҳое шида буд ки рейс набуд. Мақсад нафарҳое ки ба ида расчёти рафтан дошта бошанд, агар возможност дошта бошанд ай ҳозир бигиранд, беҳад хубшон мешавад. Хоб, моҳи март Москва Кулоб ай 6000 рубл то 8000 рубл. Кулоб Москва ай 19000 рубл то 21500 рубл. Моҳи апрел Москва Кулоб ай 8000 рубл то 16000 рубл. Кулоб Москва ай 19000 рубл то 25000 рубл. Моҳи март Москва Хуҷанд ай 9000 рубл то 12000 рубл. Хуҷанд Москва ай 17000 рубл то 20600 рубл. Моҳи апрел Москва Хуҷанд ай 9000 рубл то 11000 рубл. Хуҷанд Москва ай 17000 рубл то 22500 рубл. Хоб, Москва Бохтара мегем. Ҳами Бохтарда камтарак ҳайрон шидагим ки моҳи март ҳозир мегум бинед чӣ хел арзон ай. Моҳи апрел беҳад қимат, ай кадом сабаб намедонам. Билет ай барои ҳамун чӣ нархҳое ки мо мегем мақсад шояд арзон шавад, шояд қимат шавад, ҳамешам буфаҳмем. Москва Бохтар моҳи март 6500 рубл то 9000 рубл. Бохтар Москва ай 21500 то 26000 рубл. Вале бинед ки моҳи апрел дар Москва Бохтар ай 16500 рубл то 17000 рубл. Ай кадом сабаб намедонам. Бохтар Москва боша ай 21500 рубл то 28000 рубл. Хоб, ҳамин қадар маълумот иншаллоҳ ки фаҳмонда тонистагиам. Боқӣ паноҳи Аллоҳ, худтон эҳтиёт кунен. Ай ҳаматон миннатдорум. Боше.